тӯҳфаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба андозаи 50 000 сомонӣ намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамроҳӣ бо роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳринав ба Абдулазиз Қодиров, иштирокчии ҷанги бузурги ватании солҳои 1941-1945 дар вазъияти тантанавӣ супориданд. Табрикоти самимии роҳбари давлатро ба муносибати 80-солагии Иди Ғалаба ба аҳли хонаводаи ин қаҳрамони ватан расонида қайд карданд, ки собиқадорони ҷангу меҳнат пайваста таҳти ғамхорӣ ва таваҷҷӯҳи хосаи пешвои миллат қарор дошта, ҳалли масъалаҳои иҷтимоии онҳо дар мадди назари ҳукумати мамлакат мебошад. Ҳамзамон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия тӯҳфа ба андозаи 10 000 сомонӣ ва маҳсулоти озуқаворӣ тақдим гардид. Меҳмонон аз аксу лавҳаҳои таърихӣ, ки дар саҳни ҳавлии ин собиқадори ҷанг ба намоиш гузошта шуда буд, дидан карданд. Сипас аз ҷониби хонандагони муассисаҳои таълимӣ дар ҳавлии иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ чорабинии фарҳангӣ доир гардида, намунаҳо аз суруду оҳангҳои ватандӯстонаро иҷро карданд. Дар идома ба муносибати 80-солагии Иди Ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ солҳои 1941-1945 дар боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Носирҷон Маъсумии ноҳияи Шаҳринав чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. аҳли ҷамъомадагон барои поз доштани хотираи афсарону сарбозон ва онҳое, ки ҷони худро барои пирӯзӣ дар ҷанги бузурги ватанӣ нисор кардаанд, дар назди оташи ҷовидон гулчанбар гузоштанд. нотиқон аз шуҷоату далерӣ ва қаҳрамониҳои халқи тоҷик дар ин давраи таърихӣ ёдовар шуда, омӯзиши онро барои насли имрӯза басо созгор донистанд. зеро дар ҳар давру замон ҳифзу ҳимояи ватан ва арзишҳои волои халқамон барои ҳар як шаҳрванди огаҳу соҳибватан ва ҷавонмардони бонангу номус вазифаи муқаддас ва пуршараф ба ҳисоб меравад. дар интиҳои чорабинии тантанавӣ барномаи рангини фарҳангии аҳли ҳунару санъат манзури иштирокдорон гардонида шуд.